Ассалому алайкум дӯстони азиз ва бинандагони муҳтарам, дӯстони сомонаи канали Агентства. Дӯстон ва меҳмонон хушомадед ба сомонаи мо. Имрӯз 22 августи соли 2026. Наори квартираҳо кардем баҳри шумо. Хонаҳои заминӣ низ ҳаст дӯстон. хоҳишманд ҳастам меҳмоное ки нав омадед ҳатман обунашед. Ва баъдан барои қабули реклама дӯстон. Шумо хона доред ё ки мошини замин. Бол маҳсулот техникаҳо фарқ надорад дӯстон. Барои бар эълон гузоштан, яъне барои савдо кардан метавонед ки дар рақамҳои рӯи навар буда дар WhatsApp, имо ва Telegram метавонед ки муроҷиат кунед. Мо дар хизмати шумо ҳастем. Дар кор шавад хонаҳои шумо рафта аз наздик видеонавори зинда мекунем ва баҳри бинандагон пешниҳод мекунем. Ба эълони аввалмон мегзарем дӯстон. Ами қиссаро кӯтоҳ кунем. Мақсада хулосаи гап ки олӣ. Квартираи фурӯши дӯстони азиз айни ҳол дар Душанбе аст ки дорои як ҳуҷра дар ошонаи дуюм 23 метри квадрати 439 000, яъне ки қариб 440 000 сомонӣ гуфта истодан боз муомила дорад. Як ҳуҷрага аст дӯстон. 32 микрорайонда назди мактаби рақами 67 дар ошонаи дуюм. Анамин бино бошад дӯстони азиз, иборат аз 4 ошона аст. ҳуҷрааш якта 23 метри квадрат дорад. ҳолат сасиями бавар кунед, агар бениҳоят хуб ҳуҷҷатҳо техпаспорт ҳаст. Таъмираш бошад дар таъмир нав чихи хитон дида истонед дӯстон. Якта тиреза дорад. Аз як тараф хулоса хона як ҳуҷрага як тиреза. Боқи маълумот дӯстон метавонед ки аз ходи бародармон пурсон шавед. Рақамҳои охириш 415 885 38 45 WhatsApp дорад. эълони дуюм мегзарем дӯстон. боз квартираи фурӯши дӯстони азиз дар ноҳияи Рӯдаки аст, дар назди бозори Ганҷ аст. Бабинед, назди бозори Ганҷ. Срочно хонаро баъд бифурӯшем мега без посредник. Ана 305 000 сомонӣ гуфта истодан. Ягон хе посредник масъалаи дига надора бардоро. Ами соҳиби анами хона рақамош гузоштагиам дӯстон ҳамин аст. Хулоса рақамҳои 100 70 охираш бошад 20 12. Бародармон WhatsApp дорад. 305 000 сомонӣ нархи анамин квартира гуфта истодан айни ҳол. Иборат аз ду ҳуҷра дар ошонаи наҳум 47 метри квадрати. ҳолати хона айни ҳол хитон дидем ки дар ҳисоби чи аст дӯстон? Коробка аст. баъд аз гирифтан хайка боз каме ҷои таъмир дорад. хитон идома метавонад. хулоса мегзарем ба эълони сеюмон. боз квартираи фурӯши дӯстон дар ноҳияи Сино аст. хона яъне ки чихек дида истоден дӯстон, зебо бениҳоят хуб бо ремонти нави евро ремонт кардагия чихек дидесен. стилш хулосаи гап ки евро ремонт аст. хона қарор дорад дар ноҳияи Сино. иборат аз ду ҳуҷра дар ошонаи дуюм аст. дар ошонаи дуюм масоҳатш бошад 54 метри квадрати. ами хона дар шумо дӯстон чизе ки диден бо тамоми чизу чорааш, яъне ки фурӯхта мешавад. аз он ҷумла стиральни машина дорад, посудомойка дорад дӯстон, дутаги кондитсионер дорад, электроплита дорад, боз духовка ва шкаф. хулосаи гап ки дӯстон ами ҳамаи чизу чора аст барои зиндагӣ кардани мо ва шумо. 690 000 сомонӣ 54 квадрат, яъне ки қариб 700 000 сомонӣ бо документаш мешавад. рақамҳои 003 57 охираш бошад 291. WhatsApp дорад дӯстон. марҳамат метавонед ки муроҷиат кунед. хона ростига утеплит кардагие. эълони чорум мегзарем. бениҳоят интихоби хуб буд, ака шумо интихоб мекунед. боз хонаи фурӯши дӯстон дар шаҳри Ҳисор аст, дар Мортепа. аз роҳи калоне ки дӯстон ана нақлиёт мегзарад, роҳи мошингард, хулосаи гап 1.5 километр дуртарак аст. анамин хона 16 сотиқи замин дорад. ака гӯш кунед бардоро хушроак 6 дар хонаи дигар дорад. плюси боз дутаига ҳамом дорад. як то ҳамоми ледни, як то дига ҳамоми зимни мешавад. ҳоҷатхона низ ҳаст. нарха гуфта истодан 16 сотиқ анамин хона. боз плюси дӯстони азиз 1 гектар дига зиёдтар боғ дорад. 10 реатор боғи ангурай. аз он ҷумла дарахтҳои мевадиҳанда низ дорад дӯстон. ами беҳад боғи калонай бардоро 1 гектар дига нами боғай. вахе касе ки агар бигама мақсад деҳқонӣ мекунам айдастам кору ами чи деҳқонӣ мебия, ина марҳамат овад десем фонтан ори афтесай. нархаш 1 млн 300 000 сомонӣ. ака гӯш кунед бардоро. рақамҳои соҳибхона да занг бизанед. боз боқи маълумота хеле ака қад шумо суҳбат мекунад. рақамҳои 559 27 0060 WhatsApp дасти дар ин номеро ҳастай. хулоса 919 92 36 00. ин номерои дуюмаш буд. гуфтем ки аз роҳи калони яъне ки мошингард тақрибан 1 километр роҳ аст то анами хонара.
ам 1 гектар боғад 10% боғи ангурай. 120 метр дарозиша. ами ангура. Дарозиш 120. хай ки бардор азиз аз он ҷумла севу олу дигар беҳад зиндаги хуб мегзарад. искусствен намешавад, яъне собствен мешавад зиндагитон. эълони панҷум мегзарем дӯстони азиз, боз дар шаҳри Хуҷанд дар 32 микрорайонаш ки дар ошонаи аввал дом бошад. ҳамин бино хулоса иборат аз 4 ошона аст. дар ошонаи аввал аст як ҳуҷра 29 квадрат 265 000 сомонӣ. касе ки бехонаву дарем бардорҷоно, ҳамин шаҳри Хуҷандам хулоса ин тарафам обод аст. хонаву дар надоред, маблағ то ҳамин қадар доред дӯстон, метавонед ки бигирен зиндагӣ кунед. ҳама ҷо Тоҷикистони хидмат мебад бардору. ватан аст хулоса. рақамҳои 88 43 34 73 00 акамо WhatsApp дорад. 88 34 73 00. эълони шашум мегзарем дӯстон. бибинед ака. боз дар шаҳри Хуҷанд дар 32 микрорайон назди бозорчада як квартираи 3 ҳуҷрагаи дигар ки дар ошонаи ҳафтум қарор дорад 87 метри квадрати 650 000 сомонӣ нарх гуфта истодаанд. боз чӣ кор дорад бардоро? муомилаи хуб дорад. ина марҳамат. касе ки агар харидор бошад дар бинои 8 ошонага аст, квартира дар ошонаи ҳафтум аст, ина фаромӯш накунед. бинои 8 ошонага. хуб 650 000 сомонӣ нарх. ин хона равин, ин каткут бардорое ки айни ҳол Хуҷанда ҳастен. ина марҳамат барен зиндагӣ кунед ба ҳазор. агар ки зӯртон расад харидорӣ кунед. ҳамомаш ҷудо аст, ҳоҷатхонаш ҷудо аст. рақамҳои 928 99 90 50 акамон WhatsApp дорад. 87 квадрате беҳад калон. эълони ҳафтум мегзарем дӯстон. боз квартираи фурӯшӣ дар Бӯстон аст, яъне ки дар Чкаловский дар райони Первомайш ҳастай. Бӯстон бардор азиз, ана номи пештараш агар хато накунем Чкаловский бад район дорад ба номи Первомай. ҳолати хона беҳад зебо. 3 ҳуҷра аст. дар ошонаи панҷум аст. 110 метри квадрати аст ва нарх бошад 720 000 сомонӣ. хуб 934 70 99 97 бардормон WhatsApp дорад. марҳамат муроҷиат кунед. 3 хонагай бар ҳаво кушод бовар кунед ҳавас мекунад халос. ин нархнаворо дӯстони азиз ман аз пеши худам намегзорам. хулосаи гап ки комментария кардем, мо пешниҳод кардем. инам хе хона бошад бардор азиз. хонахарҳо зиёданд. нархнаҳои хонаҳотона каме ба худ арзанда гузошта савдо кунед зудтар. касе ки бихоҳад савдо кардан. эълони ҳаштум мегзарем агар хато накунам. боз дар ваҳдат дӯстон дар чораҳаи Файзобод 1-2 ҳуҷрага ки дар ошонаи ҳафтум аст. 70 метри квадрати аст. ҳамагӣ беҳад кушод зебо ва хуб. ана ҳамомаш ҷудост, ҳоҷатхонаш ҷудост, яъне ки санузел нест бардор азиз. 560 000 сомонӣ гуфта истодам. рақамҳои 907 91 91 90 бардормо WhatsApp дорад. рӯ барои ёвараи пушти амонатбонк дар чораҳаи Файзобод. ики ҷоя бигага бардор азиз дар ваҳдат аст. дар ваҳдат сифаташ бошад бенивад сифати хуб бо сифати аъло кардаган. барои маълумоти бештар дӯстон метавонед ки дар рақамҳои гуфта гузаштаам муроҷиат кунед ва нархнаҳо боз тағйир меёбад. эълони наҳум мегзарем дӯстон. жалка набоша агар хоҳишмандам лайкшои беисмо фаромӯш накунед. аз шумо ҳеҷ чиз намерад. ана ака бибина бардорҷоно. ака ми то 300 тарам боша, ягон сокил боша, дар Душанбе боша, дар Ленинград бардор азиз, дар гардиши Ленинград хулоса 2 ҳуҷрага дар ошонаи сокилӣ 68 метри квадрати бо нархи 280 000 сомонӣ. ҳолати састаи хона ин ҳол дар ҳисоби люкс шакли дасида. бе ягон мамоният метавонед ки даромада зиндагӣ кардан гирем дӯстон. алакай гармӣ баромада истодад. хонаи шумо яъне ки бӯи намӣ намекунад. аз худатон ҳам вобаста аст, яъне ки агар ки тоза нигоҳ доред. рақамҳои 933 31 92 33 бардормон чӣ ки дорад WhatsApp дорад муроҷиат кунед. боз квартираи фурӯшӣ дар ҳисоби Коробка дӯстон азиз. дар ноҳияи Рӯдаки аст, дар назди бозорчаи Ганҷ. ин бошад дар Душанбе дӯстон. дар сентри яъне ки Ленинский ҳамин район хулоса пеши ҳайкалдай. назди Сафина домои Машраб аст дӯстон.
машраб гурӯҳ. Хулоса 2 ҳуҷра дар 6 ошуна 41 метри квадратӣ 300,000 сомонӣ. баъд аз харидорӣ кардан дӯстон боз хатон таъмир мекунад ҳамин хонара. рақамҳои 100 70 20 12 бардормон WhatsApp дорад. нарха гуфта гузаштам. ино марҳамат интихоб кунена рафта аз наздик бибинед. дар назди мактаби русия аст. инсон бехато намешавад. эълони 11 ҳамин ки лайк воне бардор азиз ҳатман обуна шавед. аз шумо ҳеҷ чиз намерам. баъдан барои қабули рекламаи чизе дорум бардоро хонаи мошина заминаи фарқ надорад. дар WhatsApp суратҳоша ки видеоша тариқи маълумотош равон кунен. мо насиб бошад дар видеои оянда хонаҳои шуморо низ зуд савдо карда медиҳем. ба шумо ташаккур ки то ҳамин дам бо ман будед. ман аз ин миннатдор. то наврҳои оянда худованд ёру мададгортон бошад дӯстоно. паноҳтон ба худо.